این قانون аллакай تغییرات و иловаш ворид шидагӣ ҳастад. Патент кунед. Агар ки аз як моҳ зиёд шид аллакай ҷарима меспоред. Оли як бор проверка кун пеш аз билет харидан, пеш аз Россия рафтанат, баъдан билет бихари сафар кун. Ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед. Оиди қонунҳои нав дар Федератсияи Русия. Камтар маълумотҳои нав пешкаш мекунем ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Тамошобинони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтесай бозии 99 рубла. Нафарҳое ки мехоҳанд аз конкурси ма билет бихаранд ё нафарҳое ки мехоҳанд моро дастгирӣ кунанд, нархи як дона билет 99 рубла. Ин ҳамин номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастад. Сумтона партоен ва чектона роӣ кунед. Якта ё дута ё сета чанд қайи ки билет мехарем, и ба фоидаи шумо шанси бурд кардани шумо зиёд мешавад. Яъне ки ба 99 рубл соҳиби мошин ё телефон ё пул мешавад. Ҳаракат кунед. Чандин қонунҳои нав дар Федератсияи Русия шурӯъ карда аз 1 августи ана ҳамин сол тағйиротҳо ва иловаҳо ворид шуд мекунанд. Яке аз тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории Федератсияи Русия оиди гирифтани нафақа мебошад. Ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад ва гражданствои Федератсияи Русияро дора, касое ки нафақа мегирифтанд, и ба шумо як хушхабаре ки нафақаи шумо зиёд мешавад. Ин қонун аллакай тағйирот ва иловаш ворид шидагӣ ҳастад. Ва дуюмин тағйирот иловаҳо оиди гирифтани шаҳрвандии Русия. Нафарҳое ки доғи судӣ доштанд пештар, иҷозат набуд ки шаҳрвандии Русияро дастрас кунанд. Ва дар ҳамин мавзӯъ айни ҳол гуфтушунидҳо рафта истодаанд, мумкин аст ки тағйирот ворид кунанд, нафарҳое ки доғи судӣ доштанд шаҳрвандӣ дода шавад. Ҳозир ин тағйироташ ворид шидагӣ нестад ва ҳамихелӣ гап рафтесад. Ва оиди як тағйироти иловаҳои дигар дар мавзӯи гирифтани вид на жительство. Ишам оли тағйирот ва иловаҳош ворид шидагӣ нестад. 1 августа маълум мешавад ки чӣ тағйироти иловаҳо ворид мешавад. Айни ҳол танҳо гуфта метавонем ки як тағйироти иловаҳош ворид шидагӣ оиди пенсия зиёд шиданаш. Аллакай қонун ба имзо расидагӣ. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳоро мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед то ҷавоб гирем ба саволотон. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум бародар, агар дар Россия бошӣ, повестка биёя хона нарай, волидайна ҷавобгарӣ мекунанд. Дар ҳолате ки шумо берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва ба номи шумо повестка ки биёя, агар дар повестка ягон кас ки имзо бимона, шумо уҳдадор ҳастед ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир бишед. Комил нависонда: билет чанд сум бурад Москва Хуҷанд. Оиди нархи навои билетҳо, яъне ки оиди рейсҳо, мо чандин вақтҳое ки вабше видео кардагӣ нестем. Чандин вақт пештарак буд видеоҳое ки мо нархи навои билетҳоро гап мезадем. Агар ки ҳамихе хоҳишмандо бошанд, нархи навои чиптаҳоро бихоҳанд бифаҳманд тез, фикротонро бинависонед. Худо розӣ бошад, бо кам-кам дар ин мавзӯъ видео мекунем. Як каси дигар нависондаи: ака рӯзи омадагии Тоҷикистон то чанд рӯз метавонам патент кунам? Илтимос ҷавоб деҳ. Дар ҳолате ки вориди Федератсияи Русия мешавед, шумо то 1 моҳа муҳлат доред ки патент кунед. Агар ки аз 1 моҳ зиёд шид, аллакай ҷарима меспоред. Саторов нависонда: ака меган як бачаҳоро хизмат мебаранд. Ҳамин гап рост бошад? Не, ин гап рост нестад. Нафарҳое ки як фарзанд мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум Сорбон, як савол. Ман дар Москва ҳастам. Писарам 16 сола ба Москва омаданияй. Дар бораи давернс гап мезадем. Фамилияи ману писарам як хел нест. Чӣ мешавад? Фамилияи шумо ва писари шумо як хел будан ё набуданаш муҳим нест. Дар инҷа муҳим ҳамое ки отчествои писари шумо ба номи шумо мебошад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака пешакӣ раҳмат. 27 шида боши хизмат бихапан мебаранд? Не. Мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ, тибқи моддаи 37 синни соли даъватшавӣ ба хизмата аз 18 то 27 муқаррар кардагиянд. Яъне ки 27 сола шиди, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад.
ТВ нависондаи ҳамун бозӣ та мешава ки дар ҳамин каналат реклама накунӣ. Бовар кун дар ҷоном задӣ. Не, намешава. Агар ки маъқул набошад тамошо накун ва ягон комментариям нанависон бародар. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, ака рейси Волгоград душанбе ҳуй намешава. Оиди кушода шидани ин рейс ягон информатсияҳои нав нест, лекин аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Волгоград махсус поезд метавонад ки мусофирора бибарад. Боқиева нависонда салом ака, одамои бесавода аҳамият натед, мо тарафдори хитем ба пеш. Ҳазор раҳмати калон нафарҳое ки тарафдори мо ҳастанд ва моро тамошо мекунанд. Аз ҳамаи шумо миннатдорам ва ман махсус барои шумо видео мекунам. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, ака бедаверност метавонем Айросия ба Душанбе равем. Бедаверност несовершеннолетний боша агар мумкин нест аз ягон ҷо ба ягон ҷои дигар сафар кардан. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, акаи Сорбон хуб ҳастӣ? Ака ман 5 сола депортация будам то 13 июли соли 2023. Сроком бучид, метавонам Москва равам. 5000 штраф наспоридам. Доштам. Илтимос ҷавоб тем, пешакӣ раҳмат. Наспорида штраф дар ҳолате ки шумо дорен, ана ҳамин боис мешавад ки запрети шумо кушода нашавад. Оли як бор проверка кун пеш аз билет харидан, пеш аз Россия рафтанат, баъдан билет бихара сафар кун. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, бародар созен хубен. Худованд аз падару модари ту розӣ бошад ки чунин фарзандро ба калон кардан. Хизматгори халқу миллати хуб аст. Илтимос бародар ба саволи ман ҷавоб гардон, бисёр муҳим аст. Пешакӣ раҳмат. Мара додарма депорт кардан. Як арус дора урус аст. Метавонад ки ҳар рӯзшона Тоҷикистон равон кунанд, дар Тоҷикистон ЗАГС кунанд, депортша ҳуй мешавад. Дар ҳолате ки ҳамсараш бишава ва ЗАГС кунанд, мисол мегирем, агар аз ҳамун ҳамсар дар Федератсияи Русия фарзанд дошта бошад, баъдан ба хотири ҳамун фарзандо имконият ҳаст ки кушода кунанд. Мисол мегирем, агар вақте ки занашу дар Федератсияи Русия ҳастанд ва зан урусаи ЗАГС доранд, дар ҳолате ки фарзанд доранд, шавҳарша депортация мекунанд, ба Тоҷикистон роиш мекунанд, дар ин ҳолат метавонад ки ҳамун занаш ба мақомотҳои болои ариза бинависонад ки мисол таъмин кардани шароити фарзандош аз зуруш намерасад ва ба ҳамин хотир ҳамин чизора нигоҳ карда имконият мешавад ки запрета кушода кунанд. Вале дигар ягон роҳи запрета кушода кардан нест. Як каси дигар нависондаи гумкун ака ҳар рӯз як гапа мегӯям, мегӯшон ака хафа нашав. Аз сабабе ки дар канали мо ҳамарӯза обуначиҳои нав ҳастанд, саволҳои такрорӣ бисёранд. Ба ҳамин хотир мо кӯшиш мекунем ки ба саволҳои такрорӣ камтар ҷавоб диҳем, вале уҳдадор ҳастем ки ба саволҳо ҷавоб бигардонем бародарон. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, ака одами шинос дорен, регистратсия кунем. Не, мутаассифона айни ҳол ягон каса барои регистратсия кардан тавсия дода наметавонам. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, акаи Сорбон дар бораи хизмат видео кун. Ду кӯдак дошта бошӣ, октябрда Тоҷикистон мебаранд хизмат. Нафарҳое ки соҳиби ду фарзанд ҳастанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, сози мигратсиони карта тамом шава, патенти як моҳ дига ҳастай. Гашта мешава? Бале, гашта мешава. Дар ҳолате ки мигратсиони карта срокаш буд мешава, патент регистратсия муҳлат дора, ин монеаи запрет шидани шумо намешавад. Рустам нависонда ассалому алайкум, акаи Сорбон мегуфтед ҳамин призв кай сар мешава? Аблава. Аз 1 октябр даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призви тирамоҳӣ сар мешавад. Тамошобинони азизу гиромиқадр, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.